Ҷон, салому алейкум. Хай, ҳами маид ёфта шуд, акаҷон. Ҳамира мешт бигири видео, ҳамира, ака. Ана, ёфтемаш, ана ин ҳами дар пеш ҳами чи эмин, ака. Свидетельствование. О, ёфтем, ака, ҳамура. Салому алейкум, дӯстони азиз, шаба хайр. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Бародарон, бародаре ки мо дина расмша монда будем, кофтуковда буд, Худо раҳмату мағфиратш кунад, гузашта шуда. Як гап хабар хай зиёдай, чӣ гуфтанем. Бачаҳо, дар Россия, дар куҷое боше, ба хотири Худо мегӯм, ки эҳтиёт боше. Мо барои як луқма нон коркунӣ мерем, ҳуштона дар сарту бигирӣ. Замона вазъияти Москва хеле безеба и, яъне ки безебӣ дар ҳолати беҳуҷҷатӣ ва аз тарафи дига баъзе миллатгароёш. Ба ҳамон хотир ба ҳар ҳисоб ҳуштона дар сарту бигирӣ. Аллоҳ мемура нигаҳбон боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Раҳмат барои дастгиритон, навора паҳн кардед, то соҳибош ёфтанаш. Худо нигаҳдор. Ҷон, салому алейкум. Хай, ҳами маид ёфта шуд, акаҷон. Ҳамира мешт бигири видео, ҳамира, ака. Ана, ёфтемаш, ана.